نه اینجا جو اینجا باردارو با می قصه کوز قصه وارس باردارو اینجا نگاه کنه باردارو کروگی قصه کوز اینجا زودی کانسر باروری نگاه کنه باردارو قصه کوزی باشه دیگر قصه وازی باشه دیگر یک تیگ لایک از این تو از ماشمود یک جو аренда методи ҷой ёфтан бардро нигоҳ кунед инҷа любой ҷое любой чиз карда мешавад бардро мана ман ширин плюс болош аренда дода мешудааст нигоҳ кунед дурнашак клиникам карда мешавад любой чиз карда мешавад ҳозир дурун нишон метем хушро нигоҳ кунед яктеги лайка бизанед рафтем бардро инҷа даромада мешудааст ҳозир ин да маҳкам кардем ҳозир айн тара медорем ширин плюс медорем инҷа рост дуга метавонем бардро ҳозираш ба инҷа салон буда салон мена фатои лайкер мондагӣ аренда мегифтаги одам боша дигар клиника бо любой сикара меша инҷа бо зеҳо дода меша дако инҷа клиника банк любой сикара меша инҷа баодро мана адрес точки хушро мана омада мана инҷа ҳама шароите шай кондиционер мана кондиционеро шай ҳама шароите шай квадрат чанқа инҷа 120 квадрат даст баодро мана любой чиз меша мана хай нигоҳ кунед васе калона как саша бардро туалет ванна ҷои хомерафтагишам будааст бо дам мегирифтагиш вақте обеда ту дам гирифта меброи то мана ҳамихе бардро аренда пулиш гуфтачам моҳаш 5000 сомон бо мана чӣ мекунтон гав мезентон соҳибашки уки арзон кунам мана шароиташ ба дараҷа будааст марҳамат кара омода мана қабул ка гирифтон